салом ба кулли мухлисони барномаҳои мо имрӯз дар мавриди Роналду ва зиндагии шахсии ӯ ҳарф мезанем. Бешубҳа Роналду шоҳзодаи орзуҳои аксарияти хонумон ба ҳисоб меравад. шумораи хонумҳое ки ӯ то имрӯз ба онҳо дар муносибат буд бо ангушт ҳисоб карда намешавад. вале топ 10 хонумҳои зеботаринашро интихоб кардаем ки Роналду бо онҳо муносибатҳои ошикона дошт. инҳо кӣ ва дар ҷамъият чӣ мавқеъе доштанд? рафтем. яке аз зеботарин хонумҳое ки Роналду бо ӯ муносибати ошикона барпо кардааст, ин Жордана Жардел, хоҳари хурдии футболбози бразилӣ Марио Жардел аст. онҳо дар ҳоле шинос шуданд ки Марио Жардел дар дастаи Спортинги Лиссабон бозӣ мекард ва бо Роналду аз наздик шинос шуда буданд. гумон меравад ки худи Марио Жардел ин ҷуфтро ба ҳамдигар шинос кардааст. гуфта мешавад ки Жордана дар Лиссабони Португалия ҳамчун модел фаъолият мебарад ва яке аз зеботарин хонумҳо дар Португалия дониста мешавад. муносибати онҳо ҳатто 1 сол ҳам давом накард. Роналду баъди ба Манчестер омаданаш дигар бо ин духтари зебо муносибат надошт. Жордана ҳамчун зеботарин хонум мехост мисли Виктория Бекхем ҳамсари футболбоз Дэвид Бекхем модели муваффақ бошад. Джема Аткинсон, модел ва актрисаи машҳури бритониёе ки мувофиқи овозаҳо ӯ соли 2007 бо Криштиану Роналду муносибати ошикона барпо кардааст. гуфта мешавад ки дар аввал Джема ва Роналду муносибати худро пинҳон нигоҳ медоштанд ва ин хоҳиши Джема Аткинсон будааст ки намехост муносибати онҳо овоза шавад ва ин боис ба ҷудо гардидани ҷуфти зебоя гардад. яъне Джема Аткинсон Роналдуро бениҳоят дӯст медошт, вале дар охир тибқи иттилоъҳо худи ӯ аз Роналду ҷудо гардидааст. Джема Аткинсон баъд аз ҷудо шудан ниҳоятан дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон гуфтааст ки бале, мо бо Роналду орзуҳои зиёд доштем ва муносибати мо тӯлонӣ идома дошт, вале ӯ аз боварии ман истифода бурда бо занҳои сабукпой рафтуомад мекардааст. дар охир ман бо чашмони худ ӯро дидам ва дигар қавл додам ки ҳаргиз ӯро намебахшам. ҳамин тавр Роналду боз як хонуми зебоеро аз даст дод. Нерейда Галярдо, яке аз зеботарин хонумҳои Криштиану Роналду. Нерейда зиёд мехост ки модели муваффақ бошад, вале дар ин самт ӯ ноком гардид. бигӯем хато намекунем. ҳангоми муносибат бо Роналду Нерейда дар яке аз корхонаҳои давлатӣ кор мекард. Нерейдаро ғайр аз ин шоҳдухтари клубҳои шабона ном мебурданд ва дар ин баробар ӯ дӯстдори мотоциклронӣ ё байкер аст. Нерейда ва Роналду мехостанд бо ҳам издивоҷ кунанд, вале мутаассифона чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, Роналду аз сухани модараш 1 сантиметр ҳам берун қадам намегузорад. модари Роналду ба ин издивоҷ зид баромад ва ҳамин тавр Нерейда гудбай. Нерейда як маротиба дар саҳифаи иҷтимоии худ навиштааст ки Роналду зиёдаравӣ мекунад, воқеан сараш то ҷое кор намекунад. Нерейда низ дар рӯйхати хонумҳои Роналду дар қатори ба истилоҳ кидатшудаҳост. Имоджен Томас, актриса, модел ва ровии машҳури телевизионҳои мамлакати Уэлс аст. дар сину сол аз Роналду 2 сол калонтар аст, аммо бо зебогиҳош дили миллионҳо ҷавононро тасхир кардааст. ин аст ки як замон ҷанҷолҳои лафзии Имоджен дар масъалаҳои хусусии зиндагии Райан Гиггс пайдо шуда буд. хулас пеш аз Гиггс Имоджен бо Роналду муносибати ошикона дошт. ин шоҳдухтари орзуҳо соли 2003 зеботарин хонум дар конкурси Мисс Уэлс дониста шуд. гуфта мешавад ки Роналду қаблан ҳам бо ин духтар муносибат дошт ва ба ҳамагон мегуфт ки Имоджен ӯро дӯст медорад. аммо ин суханони Роналдуро Имоджен рад карда гуфтааст ки Роналду дар як рӯз то 20 маротиба ба ман занг мезанад. хулас Имоджен бо футболбози дигар Ҷереми Дефо муносибат барпо кард ва Роналдуро як су гузошт. соли 2009 бо сабабҳои номаълум ишқи Имоджен ва Ҷереми хотима ёфт ва ӯ хост бо Роналду дигарбора муносибат барпо кунад. ба ин хотир ба Мадрид омад, аммо мегӯянд ки мард як гап дорад. Роналду ӯро напазиру ва ӯ гирён боз ба Уэлс баргашт. Летитсия Филиппи, модели итолиёвӣ ки соли 2008 ногаҳон ба шарофати Роналду ситораи машҳур гардид. аммо инҷо камтарак нофаҳмӣ аст ки таби духтархушкунии Роналдуро манфӣ нишон медиҳад. Летитсия 7 сол аз Криро калонтар аст, лекин бо дидани ин хонуми зебо ҳеҷ кас сину соли ӯро ба назар намегирад. ба иттилои Зесан сабаби асосии ҷудошавии Галярдо аз Роналду маҳз Летитсия аст. гуфта мешавад ки Роналду ҳангоми истироҳат дар яке аз нимҷазираҳо бо ӯ шинос шудааст.
соли 1994 Летиция дар конкурси Мисс Италия мақоми сеюмро гирифта буд ки Роналдо ҳамагӣ 9 сол дошт. Роналдо ин духтарро низ бе ягон сабаб ба рӯйхати кидатшудаҳо ҷой дод ки худи ӯ ҳайрон гашта буд. То имрӯз Летиция бар он бовар аст ки Роналдо ба назди ӯ бармегардад. Инро ӯ ҳатто дар эфири телевизионӣ гуфтааст: ман мағлуб намешавам, новоста аз он ки барои дубора ба даст овардани ӯ шонс ҳам надошта бошам, гуфтааст Летиция бечора. Рафаэла Фико, актриса, модел, ровӣ ва сарояндаи машҳури итолиёвӣ дар ҳусну ҷамол беҳамтост ки соли 2009 бо Роналдо муносибати ошикона барпо карда буд. Бо гузашти рӯзҳо аниқтараш соли 2018 хонуми дигар бо номи Кэтрин Майорга бо полис шикоят бурда буд ки Роналдо соли 2009 дар Лас-Вегас ба номуси ӯ дастдарозӣ карда буд. Вобаста ба ин қазия Рафаэла Фико ки соли 2009 бо Роналдо якҷо зиндагӣ мекард чунин гуфт: мо ба Роналдо 11 моҳ бо ҳам будем. Ӯ шахси ба маърифат ва дорои ахлоқи инсонӣ аст. Дар хона пеш аз хӯроки шом хӯрдан ӯ бештари вақти худро дар спортзал мегузаронид, кино тамошо мекард. ӯ ба ин кор ҳеҷ гоҳ даст намезанад. Роналдо шахсе нест ки ба кадом духтаре зор бошад, баръакс дигарон ба ӯ зоранд, гуфтааст Рафаэла Фико. хулас ҷанҷоли судии Роналдо бо Кэтрин хело идома кард, вале ба ин духтара касе бовар накард ва Роналдо аз суд сафед баромад. Пэрис Хилтонро ҳоҷат ба муаррифӣ нест. ӯ машҳуртарин актриса, модел, дизайнер ва сарояндаи машҳур ва зеботарин хонуми Амрико дар соли 2009 ба ҳисоб мерафт. Пэрис Хилтон он замон бо собиқ дӯстписари худ хайрбод гуфта буд ва хост барои фаромӯш кардани ӯ ба яке аз клубҳои маъруфи шаҳри Лондон биравад. хулас ӯ бо хоҳар ва дугонаи худ он ҷо рафт. Роналдо низ аз Мадрид барои чанд рӯз ба Британия рафта буд ва ҳамон шаб онҳо дар клуби шабона вохӯрданд ки ин риштаи муҳаббатро миёни онҳо пайваст кард. хулас Роналдо ва Пэрис чанде бо ҳам буданд. дугонаҳои Пэрис мегуфтанд ки ӯ шоҳбонуи асосии замон аст ва ӯ ба шоҳзодаи асосии замон муносибат дорад. мутаассифам аз бейсболбози бечора. хулас Роналдо аз рӯи одат ӯро ба ҳамон рӯйхати боло макон дод. Ирина Шейк, супермодели рус ки ғолибият дар конкурси зеботарин хонум дар шаҳри Челябинск ӯро ба рӯи муқоваи машҳуртарин маҷаллаҳои дунёӣ ва шаҳрномаҳои тарғиботӣ бурд. Ирина Шейк соли 2010 бо Криштиану Роналдо дар сабти навори рекламавии ширкати Армани вохӯрданд ки онҳо аз ҳамон рӯз иборат 5 сол бо ҳам якҷо буданд ки дар тоқат кардан бо дӯстдухтарон ин барои Роналдо рекорд буд. риштаи муносибати Роналдо ва Ирина Шейк соли 2015 канда шуд ки сабаби онро Роналдо дар он шаҳр медиҳад ки Ирина дар ҷашни зодрӯзи модари Роналдо бе ягон сабаб иштирок надошт. ҳамчунин Ирина Шейк баъдан дар маросими ҷоизаи туби тиллоӣ гирифтани Роналдо иштирок надошт. васоити ахбори омма ҳадс бар он мезананд ки миёни Роналдову Шейк ҳама чӣ тамом шудааст. ҳарчанд онҳо расман исорате надода буданд. ба қавли Роналдо муносибат миёни ӯву Ирина дар ҳоле сар гардид ки дар як сафари корӣ дар дохили тайёра Ирина Шейк ба Роналдо гуфтааст ки шарт аст модаратро бо худ бигирӣ, нагирӣ ӯро. Роналдо дарҳол ба ӯ ҷавоб додааст ки даҳонатро идора кун, ман туро мепартоям, аммо модарамро ҳеҷ гоҳ не, ки ин амали ӯро ҷаҳониён рафтори мардакӣ ном бурданд. хулас баъди ин муносибати модели рус бо ситораи машҳури футбол сард шуд ва ҳамин тавр тамом. далелҳои нав дар мавриди роман миёни Роналдо ва ситораи машҳури реалити шоу ва асоситарин модели ҷаҳон Ким Кардашян. то он замоне ки Роналдо бо хонуми феълии худ Ҷорҷина Родригес вобихӯрад, муносибати кӯтоҳмуддатеро бо Ким Кардашян ба роҳ монда будааст. ба иттилои пойгоҳи машҳури Зесан, Криштиану Роналдоро тӯли 3 рӯз бо Ким Кардашян мушоҳида карданд. баъди ин овозаҳо дар шабакаҳои интернетӣ аксҳои аҷибе пайдо шуд ки чӣ хел Кардашян ва Роналдо бо ҳам вақт мегузаронданд. дар шабакаҳои интернетӣ дарҳол суолҳое ба миён меомаданд ки ҷуфти Роналдову Кардашян метавонанд ки мисли ҷуфти Бекхем ва Виктория муваффақ бошад, аммо ё ба Роналдо ё ба Ким чеҳраи якдигар писанд наёмад ки онҳо муносибаташонро хотима доданд. хулас Ким Кардашянро низ ба рӯйхати хонумҳои зебои Роналдо ҷой доданд ва Ким Кардашян ба ин чиз муқобилат нишон надод. аз ин бармеояд ки миёни Криро ва Ким воқеан муносибат буд, вале чӣ сабабе шуд ки онҳо давом надоданд. ахиран дар мавриди хонуми зебои Роналдо ки тавонист қалби ӯро ба даст биёрад,
ҳарф мезанем. Ҷорҷина Родригес аз оилаи на он қадар бой ва на хонуми машҳуре ки ҳамагон медонистанд. Дар аввал ҳеҷ кас бовар надошт ки Роналдову Ҷорҷина бо ҳам муддати тӯлонӣ зиндагӣ мекунанд. Бо гузашти вақт Ҷорҷина ба Роналду духтарчаи зебое бо номи Алан Мартин тӯҳфа кард ки ин риштаи ҳаёти онҳоро боз ҳам наздиктар сохт. Бо шарофати Роналду ҳоли ҳозир Ҷорҷина Родригес яке аз муваффақтарин хонумҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад ки дар шабакаи инстаграми худ 21 миллион обуначӣ дорад. То ҳол миёни Ҷорҷина ва аҳли хонаводаи Роналду ягон ҷанҷолҳои лафзӣ ба вуҷуд наомадааст. ӯро аҳлу оилаи Роналду аз ҷумла модараш ва фарзандонаш хело дӯст медоранд ва эҳтиромаш мекунанд. Магар мешавад ин хонуми зеборо бо рӯйхати кидатшудаҳо ҷой дод? ҳеҷ гоҳ. Мо аз рӯйхати хонумҳои Роналду танҳо 10 нафарашро гуфтем, ҳарчанд дар ин рӯйхат танҳо 10 нафар хонум нест. хайр, ба ҳамин тамом.